муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Арманд Сарукян бо рекорди 19.3 ва Рафаэл Досанус бо рекорди 32.14 дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 29 апрел дар турнири UFC Fight Night баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва лайку комментариҳои худро дареғ надорен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. рӯзҳои истироҳатии гузашта турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангори вазни 61 кг Пётр Ян ва Мераб Двалишвили вохӯрданд. муҳорибаи онҳо тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи Мераб Двалишвили ба анҷом расид. ӯ ба Пётр Ян тамоман имконият надода ҳамаи раундҳоро гирифт ва ҳамин тариқ ғалаба ба даст оварда ғалабаҳои пайдарҳами худро 9 то кард. ана барои Пётр Ян боша ин сеюм мағлубияти пайдарҳам шуд. Пётр дар 5 муҳорибаи охирони худ танҳо як ғалаба ба даст овардааст. шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт оиди ин муҳориба фикрҳои худро баён кард. биён суханҳои Вайтро гӯш мекунем. муҳорибаи олиҷаноб одатан Пётр Ян суръати муҳорибаро пеш мебарад, аммо имрӯз ин корро Мераб кард. ӯ баромади беҳтарин нишон дод, махсусан дар ҳоле ки ин аввалин муҳорибаи 5раундаи ӯ буд. акнун Пётр Янро чӣ интизор аст? гӯш кунед. ӯ ҳоло ҳам яке аз беҳтарин ҷангварони ҷаҳон аст. имрӯз ӯ бо рақибе ҷангид ки бо мотиватсия калон ба муҳориба баромад. вақте ки дуюм рақами рейтинг дар муҳориба зидди сеюм рақами рейтинг шикаст мехӯрад, мо набояд гӯем ки эҳа ин ҷангвар тамом кард. Пётр Ян худи ҳозир бо яке аз беҳтарин ҷангварони ҷаҳон ҷангид, гуфтааст Вайт. дӯстон, шумо бо суханҳои Дана Вайт розӣ ҳастен ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависен. шахсан ман фикр мекунам ки Пётр Ян баъди чемпион шудан, баъди камарбандро ба даст овардан мотиватсияи худро гум кард ва агар ки мо ба муҳорибаҳои ӯ пеш аз чемпион шудан ва баъди чемпион шудан аҳамият диҳем, ин чизро мебинем. аммо ба ҳар ҳол мо ба ӯ барор хоҳонем ва боварӣ дорем ки ӯ боз ба ғалабаҳо бармегардад. аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ, мо шуморо турнири калони UFC 286 интизор аст ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна, сеюм муҳориба байни чемпион Леон Эдвардс ва чемпиони пешина Камаруддин Усман мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни ду ҷангвари дурахшон Рафаэл Физев ва Ҷейсон Гейҷи хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир ситораи нави UFC ҷангвари ҷавон ва бебох Муҳаммад Мокаев баромад мекунад ки рақиби ӯ Жафел Фило хоҳад шуд. турнири UFC 286 аллакай рӯзи 18 март баргузор мегардад. варзишгари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар интервюи нави худ гуфт ки чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов бо тариқи занги телефонӣ ӯро барои ғалаба дар ташкилоти UFC табрик кард. Нурулло гуфт ки бисёриҳо маро хаёли Ҳабиб мекунанд, аммо ман ба ҳар яктаи онҳо нависонда ва ҷавоб дода наметавонам ки ман Ҳабиб не балки Нуруллоюм. хайр Аллоҳ моро ҳамин гуна офаридааст ки чеҳраи мо, стили муҳорибаҳои мо монанданд, аммо ман дар ягон ҷо худро Ҳабиб гуфтагӣ нестам. дар ҳамаи ҷо ман мегӯям ки ман Нуруллоюм, ман тоҷикум. мо бо Ҳабиб шиносем, аммо шиноси наздик нестем. баъди охирон баромади ман, ӯ ба як бародаре ки бо мо якҷо нишаста буд занг зада маро табрик кард, гуфтааст Алиев. ака ман мисол кати ҳар як тавай мисол наметавонам ки ҳар як тавай бинависам ки ман Ҳабиб нестам, ман Нуруллоюм. мисол аллоҳ ҳам хикада ки мо мисол афтмон ё ки стили ҷангмон, стили муҳорибаон ба ҳамон монанд шуда, лекин ки ман дар ягон ҷои чизам мисол чизам накардам, ман Нуруллоюм, ман тоҷик. баъд аз охирон баромади ман як бародар да занг зад табрик кардам, ҷо мо штак дема касар.
хотиррасон мекунем ки айни замон худи Нурулло Алиев дар Абудаби қарор дорад ва шаби гузашта ӯ бо яке аз ҷангварони дурахшони ҷаҳон ҷангвари пешинаи UFC Забит Магомедшарипов дар кушодашавии толори UFC ҷим ҳамчун меҳмони олиқадр иштирок карданд ва дар он ҷо мастер-класс гузарониданд. худи Забит Магомедшарипов ана ҳамин аксро дар саҳифаи инстаграми худ гузошта Тоҷикистон ба пеш навишт. дӯстон, як факти аҷиб, Нурулло дар вазни сабук яъне 70 килограмм баромад мекунад. аз Забит Магомедшарипов бошад дар вазни ним сабук яъне 66 килограмм. аммо дар аксе ки мо мебинем ҳамаи чиз баръакс ба назар мерасад. ва акнун тасаввур кунем ки Забит Магомедшарипов аз ҷангварони вазни худ дида чӣ қадар баландтар ва бузургтар аст. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонобуду сарбаланд бошен. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст. чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд. барои ин чиз худи ман кафолат медиҳам ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунанд. агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрепид шуда.